ассалому алайкум дӯстони азиз. ана боз як хонаи фурӯшии дигар дар ноҳияи ҳамадонӣ. ин ҷо роҳи калон мебошад. хонаро то охир тамошо кунед, адресашо мефаҳмонем. хона куҷодай, кадом ҳолатда қарор дорад, чӣ хелай, ҳамаша мефаҳмонем. болотарак дӯстон масҷиду мактабай, ҳинами болотарак. хоб, ин ҷо роҳи калон, хонаи мо ин тарафда қарор дорад. ноҳияи ҳамадонияй, деҳаи боғ мебошад. назди ЖБИ тарафи хона дӯстон ҳаракат мекунем. хоб, болотар мактаб, масҷид ва дигаро тамошо мекунем. раҳи мошингард ин тараф хонаи имрӯзаи мо мебошад. хонаи мо дорои 2 сотиқ замин ва 3 ҳуҷра. бисмилло гуфта дохил ба хона мешем. ин ҷо таги дарвоза нигоҳ кунед, ҳамин ҳолат. обши масоҳаташ ин тараф пушти хона, обши масоҳаташ бошад 2 сотиқ заминда 3 хона кардагӣ. ба район қарибай дӯстон, ҳавлира стяжка мекунен, кадомитон мехарен. ҳамин 200 метр ба района роҳ масофа дорад. хоб, лайкотон амонен, дар канал подписатсия кунен. чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша барои реклама мондагием номерора дохил ба хона мешем. анаи хонаи мо нигоҳ кунен, ҳамин ҳолат. ба нархи худ арзанда ҳай. кондисионер дора. хоб, падабои тайёракай, ҳамин хелам зиндагӣ кунен мешавад дӯстони азиз. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапи соҳибмулк дар рӯи экран монда мешавад. маслиҳат карда хонаро бихарен. хоб, ҳоҷатхона, бания ҳамаш ҳастай. анаи хонаи дигари мактаб, масҷид, мағоза, аптека ҳамаш наздикай. хоб, ин хонаро бинен чӣ хел фасони хушрӯ кардагӣ. фақат конкретни харидоро занг занен, муомилаи созам карда мешавад. агар аз номи канали мо шумо занг занен, худо хоҳад ягон сум боз арзонтон мекунам. ноҳияи ҳамадонӣ, деҳаи боғ, назди ЖБИ, 2 сотиқ, дорои 3 ҳуҷраи фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ, ки бо нархи 240,000 сомонӣ савдо карда мешавад. фақат нафарое ки харидори аниқ ҳастен, аз номи канали ютуби мо занг занен, худо хоҳад арзонтон мекунам. моло маҳсулотҳои фурӯширо видеонавор карда роӣ кунем, ё ки худмон рафта навораш мекунем дар ютубу, тиктоки, инстаграм рекламаш карда ба зудӣ без ягон посредник. ҳамин мо дӯстон ягон риэлтор нестем, ё ин ки посредник ҳам нестем. худо хоҳад без посредник хонаҳотонро савдо мекунем. лайкҳоро наворда бизанен, дар канал подписатсия кунен, далчи хонаҳои навбатии моро тамошо кардан гирен. баъд дамо комментария данависен аз куҷо рафта хона навор кунем. худо хоҳад аз рӯи комментҳои шумо мо кор мекунем. зиндаву сарбаланд бошен. 240,000 сомонӣ нархи хонаи имрӯзаи мо. занг зада ҳамроҳи соҳибмулк маслиҳат кунед дӯстон.